салом дӯстон, хуш омадед ба канали фактҳои аҷоиб. Дар умқи нопайдои уқёнусҳо махлуқоте зиндагӣ мекунанд, ки дидани онҳо моро ба ҳайрат меорад. Яке аз онҳо медузаи ҷовидон мебошад. ин махлуқи хурдакак ба омри Парвардигор дорои хусусиятест, ки ягон мавҷудоти дигар дар рӯи замин надорад. он метавонад раванди пириро ба ақиб гардонад ва ҳаёти худро аз нав оғоз кунад. биёед имрӯз сирри ин мӯъҷизаи офаринишро бо ҳам бубинем. ин медуза ҳамагӣ 4-5 миллиметр андоза дорад. вақте ки ин махлуқ ба марҳилаи охирини ҳаёташ мерасад ё дар ҳолати сахтӣ, гуруснагию стресс қарор мегирад, вай ба таври аҷиб навсозӣ мешавад. дар ҷисми он раванди аз навсозии ҳуҷайраҳо оғоз мешавад. ин маънои онро дорад, ки ҳуҷайраҳои вай дубора ба ҳолати аввала бармегарданд. медуза ҷисми худро ҷамъ карда ба қаъри баҳр мечаспад ва дубора ба марҳилаи ҷавонии худ табдил меёбад. аммо бояд як нуқтаи муҳимро донист: номи медузаи ҷовидон танҳо ба қобилияти биологии ин намуд дахл дорад. дар асл ин медузаҳо ҳам мисли ҳар як ҷонзоди дигар осебпазиранд. онҳоро моҳиёни калон, сангпуштҳои баҳрӣ ва дигар ҷонварони обӣ шикор мекунанд. ҳаёти ин медуза ҳам маҳдуд аст ва ҳеҷ махлуқе наметавонад аз аҷали муқарраршуда гурезад. олимон имрӯз ин махлуқро меомӯзанд, то роҳҳои нави табобати бемориҳоро пайдо кунанд. медузаи ҷовидон ба мо хотиррасон мекунад, ки олами мо то чӣ андоза аҷиб аст. агар ба шумо ин маълумот ҷолиб буд, фикрҳои худро нависед ва ба канали мо обуна шавед. то наворҳои оянда, хайр.